дита савол бутум ҳамчун атеист агар тра дита гуфтем астағфирулло ята тра ма маҳкам мекунам ту наметони ҷимбида гап зада наметони агар бо ами ақлат маълума ки агар бо гашта аз нигоҳи мусалмон агар саволам бутум та ҳамчун атеист блог мешавӣ бу та ақл надорӣ ту гап наза дига та мара шарманда мекунӣ ту гунаҳгор мешавӣ барои он хотире ки дар ҷа гуфтаисти ба аллоҳ қасам гуфтаисти Закир Наик ту атеист ҳисоб кардасти бара ба ягон туалети бумага хита дор бикаш. ҳамада салом алейкум ирехе кинем бутоваш то би одамора дразнит кинем хейтарра ба дар комментария менависам ку ту чӣ хеле мусалмонӣ ту чӣ хеле мардаки сепочка дорӣ то вақте мефаҳманд профай ки мо хеле механдем ба ҳолшон. Так ҳамада салом алейкум бардор хуш омадем ба канали Сем Шарипов бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Имрӯз гап мезанем дар бораи як видеое ки да ма фиристодан ва и бародар дар видео зидди Закир Наик гап задестай ва Закир Наика номи нав мондагия дар ин бора ҳама гап мезанем ва пеш аз видеоро тамошо кардан яъне ки дар рафти шумо видеоро тамошо мекунед мефаҳмем ки позитсияи ин одам чӣ гунае ва ман сразу мегӯм ки позитсияи ин одаме ки зидди Закир Наик гап задестай хатоае ва ман ҳамаша абас навад мекунам противоположни гапиро мефаҳмонам яъне ки ман тарафгирандаи Закир Наик мешавам дар ин видео ва зидди суханои ин одам ва ҳар як суханое ки одам мегам ман зиддиш гап мезанам ва ҳамаша абас навад мекунам ки чӣ гуна. тамошо мекунем ки дар ин видео ин одам чӣ мега. Зокир Нояк аст бисёрам Зокир Нояк ман якум бор шунавидистам Закир Наик ҳамчун Зокир Нояк ну это не суд рафтем далши маълуму машҳур аст яке аз шахсиятҳое аст ки тамоми мардуми ваҳоб маълуму машҳурун би ӯро дӯст медоранд видеоҳоша дар тамоми ҷо паҳн кардагӣ ҳастанд аммо бисёриҳои шумо намедонед ки ин фосиқ дар ҳаққи худо чӣ мегӯяд. дар ҷа ҳозир определит кардан дар корае ки аз байни ин ду шахс яъне ки Закир Наик ё ки ба гуфти одам Закир Нояк ва ин одаме ки дар бораш гап зада кадомаш фосиқам. хуб ака гӯш кунед чӣ мегӯяд. мегӯям ман барои шумо ҳазор чизро номбар мекунам ки худо онҳоро кардан наметонад. алхусус мегӯям масалан як мисолтон меёрам ки худованд мара аз мулки худаш берун кардан наметонад. худо метавонад ки маро бикша, худо метавонад ки мара нест нобуд кунад, худо метавонад ки мара тиккаву пора кунад, аммо аз мулки худаш мара берун кардан наметавонад ба хотире ки тамоми ҷо мулки худованд аст. хуб ака як бадбахтиву ҷоҳилии одама нишон медиҳад. аввалиш ки ин бадбахти фосиқ қудрата тавоноии худоро ба ақли худаш муқоиса кардааст, яъне ки ақлша боло аз қуръону суннат мондагӣ аст. ва баъдаш дар ҳамун видео шумо назар кунед, ман ҳамин видеоро мондагӣ ҳастам ки шумо бихонед ҳамун чизоро ки бо наген ин бародар аз дили худаш гап мезанад. валлоҳу биллоҳ ҳарче ки гап мезанам шумо назар кунед ки чӣ мега. гапҳои ҳамуро гуфтаистам шуморо. ва баъд дар давомаш мега ки барои ман аз қуръон далил биёрен ки дар куҷо худованд гуфтагӣ аст ки ба ҳамаи чиз қодир аст. субҳоналлоҳ, ҳазорҳо ояти қуръон далолат ба ин мекунанд ки худованд қодир аст ба тамоми чиз. алхусус дар сураи ошуро дар ояти нҳум худованд чӣ мега? ва ҳуа ала кулли шайин қодир, худованд бар тамоми чиз қодир аст. аллоҳу акбар. ту дар киҷо хондӣ? ту дар киҷо ту таълим гирифтаи ки ту бигем ки зиддият ба оятҳои барои маълумоти Закир Наик доштагира ту ба даст биёрӣ тура умрут намераса. ту кӣ ва худо дар куҷо хондагӣ ки ин шахса дар бораи оне ки дар куҷо хондагиай ту метавонӣ ки дар болои видео подсказка мебароя видео дар бораи одам ман тура бугум ки ин одам кияй. яъне ки содда карда шуморо бифаҳмонам. мулҳид гуфта шахсиятеро меган ки атеист аст, яъне ки бехудову бедин аст. мега ӯ дину ислом надора мақсад. ва мо бисёрам хирсан шидем вақте фаҳмидем ки бигем овози ӯра баста кардагиянд ки дигар амри маъруф накунад. будроен дар ҳамон видеое ки ман дар бораи кардагим оё ҳамин гапи ҳам асос дора. будроен бинем ки овозиам баста шидагиай ва бинем ки дар кадом чӣ қадар ширкат кишварҳои ҷаҳон иро иҷозат додагиянд ки рафта дар уҷа баромад кунад. қасам чӣ як ақидаи ботила миёни мо ва шумо дароварда. шумо огоҳшен аз ана ҳамин одамое ки на ба забони тоҷикӣ бар зидди Закир Наик гап задестай. бародарое ки гап мезананд дар видеои ман агар ягон видеое кунам ки агар мувофиқи дин боша
алоқамандӣ дар дин дошта бошам, мара мегӯянд ки ту чӣ хел дар бораи дин гап мезанӣ, ки имрӯз ту реклама кардистӣ. Ба ҳамин реклама карданум ман гумроҳкунанда, одаморо аз раҳ мебаровардагӣ шахс нестам ба муқоисаи ана ҳамин одаме ки гап мезанам. Яъне ки ман одаморо аз раҳ намебарорам, ин одам мебарора. яъне чӣ хел баҳсе ки духтари тоҷик хати мулло кард, ман дар ҳамҷо гап задам. Чандин ҳазор одамое ки мисол бисёр факторро намедонистанд дар бораи мусулмонҳо даракдор шуданд, магар ман одаморо аз раҳ баровардам. Дар бораи оне ки ман реклама мекунам, ин рекламаро одамон метавонанд ки одамои бозӣ мекунанд ба усилка ки бозӣ мекунанд, одамое ки бозӣ намекунанд ӯро ту маҷбур кунда мекунанд бозӣ. Ин одам боша бар зидди Закир Наик гап истай, бар зидди шахсе ки чандин ҳазор атеиста мусалмон кардагиай, ин бадбахт мега ки ин худаш атеистай. Где логика? Ман реклама мекунам, но ман ранги ивори нестам. ин одамое ки ба ин одам гӯш карда мусалмон шидагиян, худи ин одама кофир гуфта истай. Чандин ҳазор атеистое ки ба хотири Закир Наик мусалмон шидагиян, агар амира тарҷума ки нишон мешуд, агар бовар кунанд, ӯ апрат нагашта атеист мешаванд, барое ки ба ақидаи и Закир Наик худаш хато мега. Бале ман реклама мекунам. Бидроед дар ссилкаи дар комментария закрепи чидагиай, шумо метавонед гузашта дар бурди ҷангувар бозингаро пул кор кунед ва дар вақти полин регистратсия кардан фаромӯш накунед промокоди канала истифода кунед. Ба ин промокод метавонед бонус ба даст биёред. Ягон ҷой вайш нестай. Но болои ҳамаида мара ҳамчун блогери динӣ ҳисоб накунед. Канали ма канали динӣ нестай. Канали ма канали ақлияй. Савод аз ақл фарқ дора. Ба гуфти ба понятияи тӯи одаме ки ҳозир намехоҳӣ гап задистаи, чизе ки ту савод меҳисобӣ ба фаҳмиши ту, аз нигоҳи и агар дида бигирем, ман шахси бисаводам. Ана акнун ҳозир ту шахси бесавода гӯш кун чӣ мега. Дута понятия ҳастай. Ман тоҷикиро намедонам. Ман гуфтам ки бесаводам. Понятия чиай? Ту худат тепер тарҷумаш кун. Ман та маълим нестам. Якеш савод, якеш ақл. Савод аз ақл фарқ дора. Савод ин чизе ҳастай ки ту китоба мехонӣ, аз ёд мекунӣ. Ақл чизе ҳастай ки ба ту ёрдам мета ки китоби хондагита дар куҷо истифода бурданша бидонӣ. Агар ту ба савод бошӣ, беақл бошӣ, ин хел гап мезанӣ. Агар ту ба ақл бошӣ, бесавод бошӣ, медонӣ ки куҷора буковам барои саводи лозимама дар вақти лозима истифода барам. Чизе ки Закир Наик гуфт ва ба хотири ӯ ту Закир Наика атеист меҳисобӣ, ин буд ки худованд наметавонад шахса аз мулки худаш берун кунад. Худованд метавонад ки одама бикуша, нобуд кунад, титу пора кунад, лекин ӯро аз мулки худаш берун карда наметавонад. Яъне ки ту Закир Наика дар он гунаҳгор кардӣ ки худованд ҳама чиза метавонад. Чизи вуҷуд надора ки наметавонад. Ин гап логическияй. Ту худта ҳамчун одаме гуфтӣ ки гуфти гӯё Закир Наик чини ту савод надора, пас чӣ ба ту намедонӣ ки дар бораи оятҳои Қуръон гаписти, пас чӣ ба ту намедонӣ ки ин қадар маълумотое ки дар тамоми кураи замин ҳастай, кайҳоноту сайёраву то даруни процесси телефона, ҳама ин то мавҷу чизое ки дар осмон ҳастай, дар дохили Қуръон навишта шудагиай. Ҳамаи амира ту падел нест бинавис, дар саҳифаҳое ки Қуръонда ҳастай ҷо намешавад. Савол: пас чӣ ба чунин маълумоти бисёр дар Қуръон ҷо шудагиай? Ҷавобша намедонӣ. Правилно намедонӣ. Чунин гапи халқӣ ҳастай ки ман дар дигар гапҳои халқӣ бовар надорам, дар иш бовар дорам ки як гап 366 паҳлу дора. Ишам шунавидаги нестӣ? Акн гап мезанем ки чӣ гуна ин логическияй. Шумо оё шунавидаги нестен ҳамин приёми атеистора ки ба верующиҳо, ба мусалмон, ба христиан, ба дигаро савол метаҳанд, матшон мекунанд, ӯҳо ҷавоб дода наметавонанд. Агар ти беақл, бесаводу бефаросат агар қатъиян намуд атеист бошӣ, тура ҳамин гуна савол бута ту наметавонӣ ҷавоб дода. Ҳамин саволо ҳозир ман дар ту метавонам. Ҳамчун атеист не, саволе ки атеистҳо метаҳанд. Ва барои чӣ Закир Наик дар ин саволаш прафай? Саволи атеистҳо чунинай. Худованд ҳама чизда қодирай, ҳама чиза метавонад? Верующий мега бале. Мега худованд метавонад ки санге бисоза ки худаш ҳуҷ карда натавонад. Яъне ки савол изначально нодурустай. Локин метавонӣ ки ақл қатӣ таамора ҷавоб гардонӣ. Савод қатӣ не. Барои он хотире ки дар ин ҷавоб савод нест. То ки савод чизе, чизе ки мехонӣ мегириша. Локин ҷавоби логическияй, ақлияй. Дар ягон китоб нависонда шудаги нест ки дар таги поят хор бизанад, ту бояд хорро бикашӣ. Дар таги пой одам хор намезанад. Бигам майра дар ягон китоб нахондам, майра чикор кунам? Ақлш мега бикаш, бигин хора, чикорш мекунӣ дига? Гӯш кун далши. Атеист мега худованд ҳамаи корро метавонад. Метавонад санги бисоза ки худаш ҳуҷ карда натавонад. Агар чӣ намуд ҷавобе ки бута, верующий ӯ неправай. Дар натиҷа атеист бурд мекунад. Закир Наик агар қатъи атеист дар ана ҳамин бора чӣ боша, ин савол оиди ана ҳамин хел чизай. И баромади Закир Наика ман гӯш кардаги нестам, но ман дар асоси гапи ту гап мезанам ва гапи Закир Наика чӣ хел мегӯям ки правилнае. Агар худованд санги бисоза ки худаш ҳуҷ карда натавонад, метавонам хел санг сохта. То есть агар верующий, яъне ки мусалмон бигӯяд ки
бале метона, бой мета. Атеист бурд мекуна. Барои чӣ? Барое ки изначально савол чунин буд ки худованд ҳама корда қодира, ҳама корро метона? Ҷавоб буд ки бале. Атеист гуфт ки метона санги бисоза ки худи шуҷ кардан натона. Агар мо бигем метона ҳамхел санг сохта, барое ки мо бояд бигем ки метона. Бой метем чӣ ба ки дар дуруни савол буд ки метона санги бисоза ки ҳуҷ кардаш натона. Ини логично шид ку худованд ҳама корда қодирай. Чӣ хел метона у санги сохтагии хича ҳуҷ кардан натона. Агар мо бигем не, наметона сохта, бой метем. Яъне ки агар бигем бале мо худованд санги сохта метона ки ҳуҷ кардаш натона, бой метем. Агар бигем ки не, наметона санги бисоза ки ҳуҷ кардаш натона, бой метем. Барои чӣ ки словай наметона мешавад. Дар натиҷа атеист бурд мекунад дар ин баҳс. ҷавоби ин кор чиай? Закир Найк барои чӣ прафай? Гапе ки дар бораи Закир Найк гуфтӣ мувофиқи ана ҳамин гапҳо рафта иштагиаем. Яъне ки худованд наметона шахса аз мулки худаш берун куна. Бале, наметона. Медонӣ чӣ хел? ин саволи ақлия, ин гапи ақлия, ин чанд мазмун дора. Агар ҳамин барномаро ман надидам, пурраша кас дидагӣ боша, агар ман дар бораи ҳамин гап мезанам, ози мувофиқи ақлат фикр кун. Чӣ хел худованд метона бод худ дар ҳаминҷа противоречивости худ гуфтагӣ. Мегӯй чӣ хел худованд наметона одама аз мулки худаш берун кунад дар он ҳоле ки ӯ тамоми мулк ай ӯ ай, тамоми вселенияро ӯ сохтагӣ ай. Чӣ хел ӯ наметона ӯро аз одама аз уҷа берун кардан? Барои ҳамин наметона. Нафаҳмидӣ? Тоест ки худованд ҳама чизда қодир ай. Худованд ҳама корро метона. Но гап дар бораи невозможно рафтестай. Тоест худованд моро метона ки ҳозир ман ҳаминҷа нобуд шам, дар Марс пайдо шам. Аз ҳаминҷа нобуд шам, дар сайёраи Мирих пайдо шам, дар сайёраи Моҳ пайдо шам. Худованд қодир ай ба ҳамин кора карданда. Но худованд қодир нестай мара аз мулки худаш баровардан. Чӣ маъно дора ки тамоми мулк аяму ай? Куҷо birora? Дар мувофиқи панияти ва фаҳмиши ту ки тамоми ҷое ки вуҷуд дора аз худовандай, офаридаҳои худовандай. Дар доираи фаҳмиш чизе ки ту ҳастай, ҳамаш аз худовандай. Тура куҷо берун куна? Берун ба фаҳмиш, ба панияти, ба чизе ки дар доираи худованд агар мо ҳисоб кунем, берун вуҷуд надора. Ҳамаш аз худовандай. Куҷо тура берун куна? Худованд тура наметона ки аз мулки худаш берун бара. Тура метона бикша, тура метона пора куна, тура метона нобуд куна. Беақли табӣ ки дар ҳаминҷа гуфтаести, тура метона ки нобуд куна. Мегӯй пас чаро наметона ки аз мулки худаш берун куна? О беақл куҷо берун куна? Берун яъне куҷо? Аз планетаи Замин берун? Берун аз мулки худшай. Гап дар ин ҷае ки аз мулкаш берун куна. Аз планетаи Замин берун? Берун аз мулки худшай. Планетаи Марс барата типа берун? Планетаи Марс и барои ту берунай. Барои худованд и мулки худовандай. Сайёраи Мирих барад? Барои ту берунай ҷа. Барои ту аз дари хонатон баромадан берунай. Барои худованд аз дигар сайёра ба дигар сайёра худи вселенӣ берун нест. Дар ин мафҳум берун вуҷуд надора. Тоест по сути дар ин ҷавобе ки Закир Найк гуфт худованд наметона ки тура аз мулкаш берун куна, ин мат кардани атеисто ай. Яъне ки вақте ки атеисто савол метавонанд ки метона худованд сангира бисоза ки худаш ҳуҷ кардан натона. Баъди мега ҳастанд гапҳое ки ҳастанд чизое ки худованд кардан наметона. Барои чӣ ки изначально савол логически буд ва ҷавоб ҳам логически мешавад. Яъне ки ино печидаанд. Дар инҷа мега чӣ ба? Атеист мега чӣ ба ки худованд всемогущий боша, наметона санги бисоза ки худаш ҳуҷ кардан натона. Яъне ки шумо фаҳмидестен ки ишам мебара. ин савол дар любое хел ҷавобте ту бой метӣ ҳамчун верующий. Закир Найк мега ҳастай чизое ки худованд наметона карда. Яъне ки дар ҷавоби наметона ки тура аз мулки худаш берун куна. Яъне ки дар инҷа мефаҳмонам панияти наметонара ва панияти наметона чӣ маъно дора. Основаша бинем ки гуфт ки худованд метона тура нобуд куна, тура ҷазир куна, тура птиту пора куна, но аз мулкаш берун наметона. Яъне ки худи панияти ин маъноро дора ки худованд чизҳое ҳастанд ки худованд наметона. Ин маънои словарниай, словесни чизое ки мо гуфта метонем наметона аз мулки худаш берун карда, и ба мафҳуме ки вуҷуд надора, ҳамин кор невозможно, ин намешава. Ҳама мулк аз худовандай. Куҷо нобуд мекуна? Куҷо мебарора? Агар ки мо бигем худованд мисол тура мебарора аз мулки худаш берун мекуна, инҷа мо тамоми фаҳмиши ислома, тамоми фаҳмиши дини худоро покиза мо поймол мекунем, ҷазир мекунем. Барои чӣ? Агар ки худованд битона ки тура аз мулкаш берун барора, баъди аз мулки ӯ берун баромадан значит мулки дигар вуҷуд дора. Раз ки дигар мулк вуҷуд дошта боша, пас худо ягона нест? Гуфтани ту.
агар ки худованд тра гуфтестам бо ки тавонист ки аз мулки худаш берун барора савол у мулки берун баровардагии худованд куҷое ки мулки ӯ нест раз ки ин гуна мулке ки аз худованд нест вуҷуд дошта боша пас худованд ягона ҳисоб намешавад пас ба ғайр аз худованд дигар мулкҳо вуҷуд доранд ки дигар чизо дар оҷа сарварӣ мекунанд ҳамин хел ақл ту надорӣ гапи Закир Наик 100% фаҳмоай 100% дурустай Закир Наик ягон каса ягон ҷо бераҳа накардаестай Закир Наик правилна гуфтаестай Закир Наик хато кардагӣ нест тра ақлат намераса ки савод алифбо а бвгдра хондагӣ камтар ақлам кор фармонда накард ман ҳамчун одами бесавод мактабу ҷилбозикунӣ рафтам ҳамин гапи ҳамира фаҳмидам ту чӣ намефаҳмӣ ту гӯспандо қати хондагӣ гӯ як бор дига осон карда мегӯм худованд гуфтагие ки наметона ки тра аз мулки худаш берун куна барои он хотире ки тамоми мулк аз худованда худшай ба ҳамин хотир наметона берун куна тоест ки берун гуфтанӣ вуҷуд надора ҷои бегона куҷое ки худованд тра напартоя ӯ мулки худовандай гапи Закир Наик маънои ӯра надора ки худованд ҳаст короҳе ки наметона гапи Закир Наик маънои онера дора ки тамоми чизҳое ки ба понятия ба фаҳмии шумо вуҷуд дора аз худованда худшай гапи Закир Наик ки худованд наметонад аз мулки худаш тра берун куна маънои аслиш ҳамое ки худованд ба ҳама кор қодирай чӣ хел фаҳмидин парадокс шиду яъне ки Закир Наик гуфт ки худованд наметонад ки тра аз мулки худаш берун куна маънои гапи ҳамее ки худованд ба ҳама кор қодирай ҳайрон шидӣ чӣ хел ҳозир ман тра мефаҳмонам бале нестай доруое ки мисол тра ақл тай намитра мисол дигар хел куна зур куна тав но ҳастай дигар доруҳои гиёҳие ки барои лоғар кардан барои наоборот фарбеҳ кардан барои қувваи мардонагиро зиёд кардан барои муҳлати ҳамхобагиро дароз кардан ва дигар бемориҳое ки агар шумо дошта бошен дар номерое ки дар болои экран мебинен алоқа кунен ва аз номи канал гап занем ба шумо 20% скидка карда мешавад акун гап мезанем дар бораи оне ки чӣ гуна и парадокс натова барои тувори одама гапи Закир Наик ки он гуфт ки оне ки худованд наметонад тра аз мулки худаш берун куна и маънои ӯра дора ки худованд ҳама кора метона бугум чӣ хел то ҳозир бояд нагӯй ки ҳо бугӯ чӣ хел барое ки қадар ман гап задам ҳамаш аллакай фаҳмо буд ту тасаввур кун просто логически тасаввур кун ту як шахсӣ дар таги дасти ту як кишварай як кишвар дар ҳамун кишвар ту калонӣ ҳамун халқи ҳамун кишвар ҳамаш дар итоати туанд ту сардори кишварӣ ту имконияте дорӣ ки ҳар як бандаи ҳар як халқе ки дар ҳамун кишваранд пад итоати туанд ту метавонӣ ки ӯро аз як хона ба дигар хона букӯчонӣ метавонӣ ту метавонӣ ки ҳамора аз дигар шаҳр ба дигар шаҳр бигзаронӣ ту сардори ҳамун кишварӣ дар дуруни кишвар аз як шаҳр ба як шаҳри дигар мегзаронишон метавонӣ оё ту метавонӣ ки ҳамора аз кишвари худат берун бисозӣ барое ки ту тамоми қудрата дар дохили кишвари худат дорӣ метавонӣ ки аз кишвари худат ҳамора берун бисозӣ метавонӣ медонӣ барои чӣ метавонӣ барое ки кишвари ҳамсояда ту сардор нестӣ ва кишвари ҳамсоя вуҷуд дора савол чунинай агар ки кишвари ҳамсоя вуҷуд намедошт танҳо як кишвари ту мебуд ва тамоми мардуми ӯ итоатгари ту мешиданд дигар кишвар вуҷуд намедошт ту бандаи халқи ҳамун дуруни кишвари худа метавонистӣ аз кишвар берун кунӣ дар ҳоле ки дигар ҷо вуҷуд надошт наметавонистӣ барое ки некуда девад ягон куҷо ҷо нест ки туро берун кунӣ куҷо беруниш мекардӣ мо гуфтем дар вселенӣ толка кишвари ту вуҷуд дорад куҷо беруниш мекунӣ нестай дига агар ки ту тавонистӣ ӯро берун карда пас вуҷуд дорад ки кишвари ҳамсоя ҳастай ту кишвари ҳамсоя вуҷуд кардӣ ва дар кишвари ҳамсоя сарварай агар ки худованд аз макони худаш одама тавона берун куна значит ки вселени ҳамсоя вуҷуд дора ва дар ӯ вселени бо шахси дига бо ягон чизи дигаре ҳастай ки дар оҷа сарварӣ мекуна пас дар ин мафҳум худо ягона ҳисобида намешавад ба понятияи ту ба он хотир худо дар инҷа гуфтагие ки одама наметавона аз макони худаш берун куна ки барои он хотире ки худат бо гуфтесам гуфтести ки тамоми ҷо аз худовандай тамоми ҷо аз ту боша ту бест я бор думад ки тамоми ҳавлӣ тамоми дунё тамоми чӣ аз ту боша
تو میتونی که از همون دنیا آدم بیرون کنی. کجا بیرون میکنی؟ تمام جا ایتای. پلنت زمین از تای. تو میتونی پلنت زمین آدم بیرون کنی. تنها مارس باشه. این معنی رو داره که значит مارس وجود داره. با یک چیز دیگه. از همین خاطر اگر ما بگیم خداوند از مکان خودش بیرون میکنه значит بغرض افسلینی موی که خداوند در سروری میکنه با یک افسلین دیگه وجود داره. یگانگی خدا مفهومش گم میشه. Закир Найк не прав нест. Закир Найк правильно гуфтестай. Твори беақл бесавод ҳамин маънои гапа намефаҳманд. Ва аз хотири ин намуд одамои ин ҳамин хел одамои фикр мекардагӣ имрӯз атеистҳо вуҷуд доранд. Закир Найк сабаб шудагие ки ҳазор миллионҳо одамо аз роҳи атеистӣ гаштагӣ мусалмон шудагиянд. Ту чӣ хубӣ кардагӣ дар ислом дар дин дар байни халқӣ? Ту имрӯз мехези гап зидди Закир Найк гап мезанӣ зидди одаме ки чандин сол хондагӣ чӣ қадар илму савод дора, ту зидди ӯ гап мезанӣ ва барои кадом чиз бояд одамо тура гӯш кунану Закир Найка не? Ту кӣ вабше? Чандта атеиста ту мусалмон кардагӣ? Ягон каса? Ту наметавонӣ атеиста мусалмон карда. Ман агар астағфириллоҳ мисол гуфтестам, ман агар хма как актёр бозӣ кунам дар роли атеист яъне ки ёки саволи атеистӣ бутун барои мат кардан ту, ман тура дар як савол мат мекунам. Ту ҷавоб дода наметавонӣ. Локин ту ҳамчун представители ислом ту бояд любой атеиста ҷавоб дода бутонӣ ва гапи хита ҷорӣ кунӣ. Атеист неправ буроя баъдан ӯ ислома қабул мекунад. Ин гуна гапҳоро Закир Найк мега барои он хотире ки и ақл дора. Ба ҳамин тариқ гапҳо атеистҳо наметавонанд қатъӣ баҳс карда ва атеистҳоро мебаранд. Ту гуфтестам атра. Агар саволои нигоҳи атеистӣ агар мо бигирем бале куфр мешавад, но мисол гуфтестам предпочтение даравдат комментарияша пак накунем, мисол гуфтестам агар. Дита савол бутум ҳамчун атеист агар тура дита гуфтем астағфируллоҳ ята. Тура ма маҳкам мекунам. Ту наметавонӣ ҷинбида гап зада наметавонӣ. Агар бо ами ақлат маълуме ки агар бо гашта аз нигоҳи мусалмон агар саволам бутум та ҳамчун атеист блок мешавӣ. Ту ақл надорӣ. Ту гап наза дига. Ту ҳамаро шарманда мекунӣ, ту гунаҳгор мешавӣ. Барои он хотире ки дар ҷо гуфтести ба Аллоҳ қасам. Ба Аллоҳ қасам гуфтести Закир Найка ту атеист ҳисоб кардести. Бира ба ягон туалети бумага хита дор бикаш. Ҳаманда хайр бародаро то видеоҳои оянда.